30 октябри соли 2024 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисод Тоҷикистон бо иштироки ҳайати профессорону устодон ва донишҷӯёни донишгоҳ бахшида ба 30-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 конференсияи илмӣ амалӣ баргузор гардид. Дар он узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода, вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Фозил Обидов, сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе Раҷабалӣ Бобохонзода, ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Ҳакимбек Абдуалимзода ва профессор доктори илмҳои иқтисодӣ Шавкат Исмоилов иштирок ва суханронӣ намуданд. нахуст сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе Раҷабалӣ Бобохонзода ҳозиринро бахшида ба 30-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли маърифати ҳуқуқӣ муборакбод намуд. Сипас муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода баромад намуда ҷиҳати ташкили чунин конференсияи илмӣ амалӣ ба роҳбарияти донишгоҳ ва аҳли раёсат изҳори сипос намуда ҳозиринро ба ин ҷашни бузурги халқи тоҷик табрик ва таҳният гуфт. Одилзода Дилбар дар баромади худ қайд намуд ки конститутсия ин маҳсули зеҳнии халқи Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки он тариқи райпурсии умумии халқӣ муҳокима ва қабул карда шудааст. муовини раиси шаҳри Душанбе дар баромади худ қайд намуд ки 6 ноябри соли 1994 дар таърихи Тоҷикистони соҳиби истиқлол санаи фархонда ва фаромӯшнашаванда мебошад, чунки дар ин рӯз ду зуҳуроти муҳим ва тақдирсоз қабули конститутсия ва интихоботи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт. ин ду воқеаи сиёсӣ дар давлатдории навини Тоҷикистони соҳиби истиқлол падидаи нав ба шумор меравад. халқи тоҷик тавонист дар он марҳилаи ҳасос шахси бо таҳаммул, хоксор, пурзаковату хиратмандро сарвари давлати худ интихоб намоянд. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар арзи ҳастӣ намудани Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва амали мустаҳкамии меъёрҳои он шаҳодат медиҳад ки он яке аз конститутсияҳои асосии беҳтарини дунё маҳсуб меёбад. баъдан Обидов Фозил дар баромадҳои худ қайд намуд ки Конститутсия шаҳрсутун ва шиносномаи миллат санади тақдирсоз ва таъминкунандаи сарнавишти миллат мебошад ки барои ноил шудан ба ҳадафҳои бунёдкориву созандагӣ ки мақсади ниҳоии эъмори давлати демокративу ҳуқуқбунёд дунявӣ ва иҷтимоист мусоидат менамояд. вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар баромади худ қайд намуд ки баъди ба даст овардани истиқлолият барои рушди давлату давлатдорӣ зарурати муайян сохтани сохтор, идора ва пойдории давлатдорӣ санаде бояд мураттаб мешуд ки фарогири ҳама ҳадафҳои давлат бошад ки ин бо ном Конститутсия муаррифӣ гардида санади асосӣ шинохта шудааст. ҳамин тавр якумин маротиба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистони соҳиби истиқлол 6 ноябри соли 1994 ба тариқи райпурсии умумии халқӣ қабул гардида ки он бахтномаи сарнавиштсоз барои мардуми тоҷик мебошад. сипас ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон Ҳакимбек Абдуалимзода ва профессор Шавкат Исмоилов бошанд дар баромадҳояшон зикр намуданд ки ҷузъи муҳими сиёсати ҳуқуқии мамлакатро сатҳи баланди маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ташкил медиҳад. бо мақсади баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, ташаккули ҳисси масъулият ва эҳтиром нисбат ба Конститутсия ва қонунҳо, дарк кардани ягонагии ҳуқуқ ва вазифаҳо ва амсоли ин масъалаҳои маърифатнокии аҳолӣ аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар тадбирҳои судманди ҳуқуқиву иқтисодӣ ва иттилоотиву маърифатдошта таҳия, қабул ва мавриди амал қарор дода шудааст. бо мақсади эҳтиром гузоштан ба меъёрҳои қонунии асосии давлат ва ба ифтихори солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин барои баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии ҷомеа дар шароити муосир соли 2024 аз ҷониби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. сипас дар охири конференс ректори донишгоҳ ва устодон бо сипосномаи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе қадрдонӣ гардиданд.